алейкум дӯстон. Мо маркази забономӯзии Хайриддинам ки ба шумо курсҳои кӯтоҳмуддати забони англисӣ, русӣ, олмонӣ, туркӣ ва хитоиро пешкаш менамояд, кушода пурра ва фаъолият оғоз намудем. Дар ин марказ шумо метавонед ки забонҳои русӣ, англисӣ, туркӣ, олмонӣ ва хитоиро дар сатҳи хело ҳам хуб омӯзиш карда ва дар муддати аз 3 то 6 моҳ сертификат ба даст оред. Ва инчунин дар ин марказ шумо метавонед ки бо навъҳои хело дастрас омӯзиш карда забони англисӣ, русӣ ва олмонии худро хело ҳам беҳтар намоед. Ва инчунин шумо метавонед ки моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед ва мо шуморо дар ин ҷо интизорем. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои 087 83 81 57 ё бо рақамҳои 77 444 123 ба мо тамос гиред ва ё инчунин ба маркази забономӯзии Хайриддин ташриф оваред. Рӯзи хуш ба шумо ва мо шуморо